در موج برنامه اطلاعاتی خبر. سروری دولت امومانی رحمان بینوی اساسی دانشگاه دولتی طبی خطلون را در ناحیه دنغره افتتاح نمودند. با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی در ناحیه فرخار 400 انشاءات تعییناتی گوناگون بنیاد می شود. президенти тоҷикистон шумораи донишгоҳу донишкадаҳо нисбат ба замони то истиқлол 4 баробар ва донишҷӯён 3 баробар афзудааст. соли 2023 дар тоҷикистон барои соҳаи маориф 7.2 миллиард сомонӣ ҷудо карда шуд, ки нисбат ба соли гузашта 14% зиёд мебошад. пешвои миллат эмомалӣ раҳмон президенти агентии ҷопон оид ба ҳамкории байналмилалӣ акиҳико танакаро ба ҳузур пазируфтанд. бо шарҳи бештари ин ва дигар хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам Мартаба Раҳмонова. салом. 1 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ бинӯи асосӣ ва таълимии донишгоҳи давлатии тиббии хатлонро дар ноҳияи Данғара мавриди истифода қарор доданд. бинӯи бошукӯҳ ба истиқболи 35 солагии истиқлолияти давлатӣ бо тарҳи замонавӣ ва услуби меъмории миллӣ бунёд гардида дорои шароити муосири илмомӯзӣ мебошад. фармоишгарии иншоот муассисаи давлатии дирексияи сохтмонии иншооти ҳукумати дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва паймонкор ҷамъияти саҳомии кушодаи СТС иншоот буда. донишгоҳ аз таҳхона ва 4 бинӯи ба ҳам пайваст иборат буда қисми марказӣ аз 9 ошёна, 2 бинӯи паҳлӯӣ аз 7 ва қисми сеюм аз 3 ошёна иборат мебошад. бо мақсади дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 35 солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Фархор бунёду навсозии 400 бинову иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. тавре раиси ноҳияи Фархор дар суҳбат ба Амидховар иттилоъ додааст, аз шумораи умумии иншооти нақшавии 80 адади он соли 2022, 75 тои он соли 2023, 81 бинову иншоот соли 2024, 59 иншоот соли 2025 ва 106 иншоот соли 2026 бунёд ва навсозӣ мешаванд. соли 2023 аз шумораи 75 иншооти нақшавӣ 30 иншооти таъиноти гуногун мавриди истифода қарор гирифта, дар 45 иншооти боқимонда корҳои сохтмонӣ идома доранд. имрӯз зимни суханронӣ дар дарси сулҳ ба муносибати рӯзи дониш пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз доштанд, ки илова ба ҳазорҳо муассисаи таълимие ки то имрӯз бунёду навсозӣ гардидааст, шумораи донишгоҳу донишкадаҳо нисбат ба замони то истиқлол 4 баробар ва донишҷӯён 3 баробар афзуданд. сарвари давлат аз он изҳори нигаронӣ намуданд, ки баъзе таҳлилгарон корҳои то имрӯз дар соҳаи маориф амалӣ гардидаро нодида мегиранд. онҳо фаромӯш намуданд, ки аҳолии тоҷикистон дар замони соҳиби истиқлолӣ қариб 2 баробар зиёд гардид. афзоиши аҳолӣ пеш аз ҳама ба соҳаи маориф таъсир мерасонад, яъне талабот ба мактаб ва ҷойи нишаст барои хонандагон зиёд мешавад, хотиррасон намуданд сарвари давлат. ба таъкиди пешвои миллат раванди бунёд намудани то 200 муассисаи таълимӣ дар як сол, ки ҳамасола амалӣ шуда истодааст, кори саҳлу осон нест. соли равон барои соҳаи маориф 7.2 миллиард сомонӣ ҷудо шудааст, ки нисбат ба соли сипаришуда 14% зиёд буда, қариб 19% буҷети солонаи давлатиро ташкил медиҳад. чунин иброз доштанд имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суханронӣ ба муносибати рӯзи дониш дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон дар ноҳияи Данғара. сарвари давлат зиёд шудани маблағгузории соҳаро барои рушди устувории соҳаи маориф ва самаранокии ислоҳоти он муҳим арзёбӣ намуданд. инчунин гуфта шуд, ки ҳоло дар соҳаи маорифи мамлакат 2 стратегия қабул шуда, дар асоси онҳо амалисозии 8 барномаи давлатӣ идома дорад. дар ин раванд аз ҷониби ҳукумати мамлакат то имрӯз дар самти бунёду навсозии муассисаҳои таълимӣ тамоми чораҳои зарурӣ амалӣ гардида истоданд, изҳор доштанд пешвои миллат.
31 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти агентии ҷопон оиди ба ҳамкории байналмилалӣ Акихико Танакаро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои ҳамкории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо ташкилоти мазкур дар бахшҳои мухталифи иқтисодию иҷтимоӣ баррасӣ шуд. ҷонибҳо омодагии худро барои идомаи ҳамкорӣ дар самтҳои дигари афзалиятнок ва амалисозии ҳадафҳои стратегияи давлати мо дар доираи барномаи кишвари агентии ҷопон оид ба ҳамкории байналмилалӣ изҳор доштанд. ҳамчунин таъкид гардид ки ҳамкорӣ ҷиҳати омода кардани мутахассисон ва хизматчиёни давлатӣ дар самтҳои мухталифи идоракунӣ, молия, бонкдорӣ, сайёҳӣ, роҳсозӣ, энергетика ва дигар соҳаҳо ҳамчун афзалияти муҳими рушди муносибатҳои дуҷониба боқӣ мемонад. дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои дигар сарбаланду пирӯз бошед. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.